мақомоти вазорати энергетикаи Тоҷикистон мегӯянд, дар чанд соли оянда бештар аз 800 000 ҳисобкунакҳои барқии муштариёнро ба ҳисобкунакҳои рақамӣ иваз хоҳанд кард. ҳадаф гузаштан ба низоми билингии фурӯш ва идораи барқ будааст. бо дастгирии бонки рушди осиё маблағ ҷудо шудагӣ дар маҷмӯъ $75 миллион, ки як қисми ин маблағҳо барои дастгирии буҷет ва ворид намудани системаи идоракунии беруна дар шабақаҳои тақсимоти барқ ва 50 миллиони маблағҳо барои системаи билингии шаҳри Душанбе. дар ин самт ҳам мо бо банк ҳамкорӣ дорем. имрӯз тендери интихоби мушовири лоиҳа рафта истодааст. барои анҷоми тарҳи низоми билингӣ дар Душанбе миёни ҳукумат ва ширкати Авесто гурӯҳ қарордод ба имзо расидааст. феълан дар як қисмати ноҳияи Сино омодагӣ барои иҷрои ин тарҳ шурӯъ шудааст. системаи энергетикии шаҳри Душанбе дар вақтҳои наздиктарин дар давоми 2-3 сол ба тартиб дароварда мешавад ва баъди ин талафоти техникӣ ва тиҷоратӣ хеле кам мешавад. ҳанӯз тартиби пардохти қимати барқ дар низоми билингӣ дақиқ нест, аммо ба ин монанд чанд сол қабл дар ноҳияи Рудакӣ, шаҳрҳои Сарбанд ва Кӯлоб ба таври таҷрибавӣ низоми пардохти кортии ҳаққи қувваи барқро ҷорӣ карданд. дар ин низом пули барқ аз қабл дар корт пардохт мешавад. мебарӣ пардохт мекунӣ, миёрӣ мезанӣ дар ҳамӣ шота мегира. ҳамӣ пур шид, аки чанд қа истифодаш барӣ. Намефаҳмӣ, тамом мешавад. меояд ки ай кор меояд ки шоту тамом шудагӣ. мемонам пилта милтарад, шоту тамом мешавад, мери ки ҳама ҷо маҳкаманд. Бисвед мешини. дар ноҳияи Рудакӣ барои 10 000 муштарӣ низоми пардохти кортӣ танҳо як нуқта фаъол аст. сокинон аз низоми пардохти кортии ҳаққи қувваи барқ норозӣ нестанд, аммо аз он шиква доранд, ки набуди нуқтаҳои пардохт дар наздики маҳаллашон дар бисёр маврид онҳоро саргардон кардааст. уҷа мери 3 соат очират бес, ай кор мемонӣ, дер мемонӣ, бо чи гап мераса, масалан ҳамн қарибиёда якта мекушомад. дар ҳамин территориумон банкҳо бисёр. дар барш як банкомат кушодан ҳамаҷо картаро мо бисорем. барои осон кардани пардохти ҳаққи истифодаи барқ, идораи шабакаҳои барқи ноҳияи Рудакӣ тасмим доранд дар маҳаллаҳои сермуштарӣ нуқтаҳои нави пардохт боз кунанд. албатта масъулияти шаҳрвандро барои пардохти истифодаи қувваи барқ зиёд мекунад ва шаҳрванд аллакай якун кӯшиш мекунад, ки дар ин моҳ агар 100 сомда истифода буд, дар моҳи дигар кӯшиш мекунад, ки маблағро кам кунад, то ин ки ба буҷаи оилааш фоида оварад. дар низоми ҳисобкунакҳои кортӣ нозирони барқ зарур нестанд. масъулони вазорати энергетика низ мегӯянд, ба ин монанд дар низоми билингӣ низ зарурати хидмати нозирони барқ тақрибан аз байн меравад, ки шикоят аз кори онҳо зиёд аст.